салому алайкум тамошобинони канали Меҳроб Про. Омади моҳи шарифи Рамазон ба ҳар яки мо ва шумо муборак бошад. Бародаро, чандин рӯз буд ки як навор гузоштагӣ будем дар бораи Абдурозиқ. Абдурозиқе ки уже тамоми ҷаҳон мешиносаш. Беҳад ҳамол як силка видео омрӯӣ кардам, тамошо кардам, бовар накардам ки уже Абдурозиқ дар Тоҷикистон ай бародаро. Чӣ хеле кози навор мемонам тамошо мекунем, бо баъд ай навор гап мезанем. Абдуҷон, як дақиқа. Ай куҷо баргаштем? Дубай. Нав омадем? Куҷо насиб боша мере? Хона. Хона? Хати ҳамроҳи падар? Вол бо кай насиб боша тараф мере? Иншоалло баъди Рамазон. Баъди Рамазон. Ҳама тинҷ охӣ? Барор ба ҳаматон барор. Саломат бош. Кару чира? Агар намебурдум тай қафтак намешди. Ама шумо бурден ки афтар киш. Бесет тама дурма. Ай корон омади. Сир хуҷанд. Чӣ хеле ки дар як прямой эфирш Абдурозиқ гуфтагӣ буд ки ма Рамазона қатъи хонагиёмон якҷоягӣ мегузаронам. Иншоалло ки ина ирӯз Абдурозиқ ба Тоҷикистон омад дар назди падару модаршай. Пеш ай омаданаш як филми нав сабт кардагӣ буд ки уже филмаш дар тамоми шабакаҳои интернетӣ, Инстаграм, Ютуб пахш шидагӣ буд. Бовар кунед, боварӣ кас намеояд ки як бачаи тоҷик, як фахри миллати мо дар байни инқадар шоу-бизнеси калоне ки дар Ҳиндустону дар дигар давлатҳо муаррифӣ кардагии Тоҷикистона. Хай чӣ гапе ки бигӯем дар бораи Абдурозиқ камай. Як бор дигар додарҷон хуш омадӣ ба Тоҷикистон. Мо бесаброна интизор будем ки кай меой. Як бор дигар хуш омадӣ бар пеши падару модарат. Худованд ҳамавақт аида ба қулаҳои баланд расӣ. Ҳамавақт дар бари падару модар бошӣ. Аллоҳ падару модарта нигаҳбон бошад. Як бор дигар хуш омадӣ ба Тоҷикистони хуррамзамин. Бародаро, иншоалло кӯшиш мекунем ки бирем дар бораи Абдурозиқ дар хонашон як суҳбати хубе тайёр кунем барои шумо ки дар ғарибият бисёр қарор дорем тамошо кунем. ҳатман лайк, подписатсия кардана фаромӯш накунем. Хоҳем ки бирем дар хонашон видео кунем, комментария бинависем. Иншоалло рафта як барномаи хуб мекунем, пешкаши шумо мекунем. 1000 раҳмат барое ки 200 000 шудем. ҳама каса дастгирӣ мекунем, ҳеҷ вақт дастгириатонро фаромӯш намекунем. ай ҳамаи шумо акаҷоно, апаҷоно, бародаро сахт миннатдорам. Зинда бошем. Як чизе ба сами ҳаматон бигзаронам ки кадом шахсое ки граница гузаштан мехоҳанд, ҳуҷҷатҳошон тамом шидагианд ва намедонанд ки дар кадом ширкати боваринокай, инам якай бахара мо зиёда аз 5-6 мошин ки реклама мекунем. Мошинош мошинои комфортния. Мо худмон Москва рафтагӣ будем бародаро. Мошиноша дидагӣ будем, мардуме ки аз граница гаронан овардан хатшон ҳамсӯҳбат шидем. Ҳамашон розӣ 100%. бачаи чақчақиян яна рақамошо мондагӣ бародаро бидроем гап занем айноми канали мо ҳатман скидка карда мешавад. бачаи хубам ба шумо роҳи сафед. шахсоне ки мехоҳанд ки дар канали Меҳроб Про реклама кунанд, марҳамат бародаро дар рӯи нави рақамҳо ватсапай бинависед. ҳама навъи рекламаҳое ки дар ҳақиқатан бошад қабул мекунем.